Мутриба Ҳотамӣ соли дуюм аст, ки дар мусобиқаи Ҷоми Пешвои миллат оид ба шоҳмот иштирок намуда, дар қатори ғолибон қарор мегирад. Дар маросими ҷамъбасти ин мусобиқа, ки дар толори варзишии Борбад санаи 11 декабр баргузор гардида буд, ҳамроҳи дигар ҳамдастагонаш қабл аз оғози маросим бо чанде аз иштирокчиёни ин мусобиқа машғули бозии дӯстона буд. Ба назари ман, мусобиқа бисёр ҳам шавқовар гузашт. Барои ҷои аввал дастаҳо мубориза бурданд. Ҳафт даста қувваозмоӣ кард ва бо дастаи Суғд рақобат бисёр ҳам ҷиддӣ буд. Ҳам барои ҷои аввал мо бозӣ кардем ва хушбахтона дастаи Душанбе як ғолиб баромад ва сазовори ҷои аввал гашт. Мутрибаро ҳанӯз аз айёми хурдӣ модараш сабаб гардид, ки бозии шоҳмотро дӯст дораду дар чандин мусобиқаҳо иштирок намояд. Модари Мутриба, Саодат Одинаева, ҳоло роҳбари мактаби варзишии захираҳои олимпии рақами ҳафти шаҳри Душанбе оид ба шоҳмот мебошад. Бародарони ман ҷамъ мешуданд, мо бозӣ мекардем ва таҷрибаи бозии ман бисёр буд. Ман ҳозир хеле миннатдори худро баён мекунам ба он шахсоне, ки мухлисони ман, дӯстдорони шоҳмот ва дӯстони ман, ки бо ман буданд, тамрин карданд. Дар ин мусобиқаи Ҷоми Пешвои миллат соли дуюм аст, ки иштирок мекунам дар дастаи Душанбе як. Соли дуюм аст, ки дар заминаи сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба шоҳмот барои дарёфти Ҷоми Пешвои миллат баргузор мегардад. Имсол мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти Ҷоми Пешвои миллат дар чор марҳила сурат гирифт. Дар ин мусобиқа дӯстдорони шоҳмот, яъне ҳаваскорон ва ҳам варзишгарони касбӣ иштирок доштанд. Қисмати ниҳоии мусобиқа аз 7 то 11 декабр дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. Мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба шоҳмот барои дарёфти Ҷоми Пешвои миллат дар чор марҳила аз моҳи июн оғоз гардид ва имрӯз марҳилаи ниҳоию марҳилаи чоруми ӯ ба анҷом расид. Бояд қайд кунем, ки албатта ҳолати эпидемиологӣ албатта таъсири худро расонд ва шояд соли назар ба соли гузашта иштирокчиён дар марҳилаҳои яку дуюм камтар буданд, лекин баъд аз он ки вазъият нисбатан хубтар гашт ва дар марҳилаҳои севуму чаҳоруми ин мусобиқа иштирокчиён зиёдтар гаштиданд, аз он сабаб ки ин дар ҷоми имсола як тағйироти бисёр ҷиддӣ ба амал омад. Соли гузашта агар як мусобиқа бошад, имсол ду мусобиқа гардид: якум мусобиқа байни варзишгарони касбӣ ва дуюм ин мусобиқа байни дӯстдорони бозии шоҳмот. Ва хаёл мекунам, ки бисёр фикри хуб буд ва ҳам шумораи иштирокчиён зиёд шуданд дар марҳилаҳои сеюму чорум ва ҳам барои тарғибу ташвиқи ин намуди бозӣ ва таваҷҷӯҳи он, махсусан мухлисон ва дӯстдорони ҳамин бозии шоҳмот, ин иқдом иқдоми хуб буд. Маросими ҷамъбасти мусобиқа дар маҷмӯаи варзишии Борбад санаи 11 декабр баргузор гардид. Дар маросим раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмонзода Абдулло иштирокчиёни мусобиқаро барои ғолиб омадан дар дуюмин Ҷоми Пешвои миллат оид ба шоҳмот табрик гуфта, оид ба нақши шоҳмот дар ташаккули зеҳни инсон изҳори андеша намуд. Мусобиқа аз рӯи се категорияи синнусолӣ: наврасони то 14сола, ҷавондухтарон ва ҷавонписарони аз 15 то 30 сола ва калонсолон аз 30 сола боло доир гардид. Марҳила аввал аз деҳҳо сар шуд. Ҳама деҳҳои 18 шаҳру ноҳияи вилояти Суғд, тамоми деҳҳо иштирок карданд, ба монанди Мачҳои кӯҳӣ, Айнӣ ва ноҳияи Айнӣ, ҳама ҷои дурдастамо ноҳияи Мачҳои кӯҳӣ, сони аз деҳи қишлоқи Ворух, Чоркӯ дар вилояти Суғд, дар маркази ҷавонон шаҳри Хуҷанд аз 3 ноябр то 6 ноябр баргузор гашт дар маркази шаҳри Хуҷанд. Дар ин ҷо Қариб зиёда аз 150 нафар варзишгарон оид ба намуди шоҳмот иштирок доштанд. Дар 6 намуди, аз мисол то 14 сола, аз 14 то 30 сола, аз 30 боло, хел байни занҳо, байни наврасон, байни калонсоло иштирок доштанд. Ин бори аввал аст чунин натиҷаҳо ва ин нишон медиҳад, ки ҳамин ҷоми Пешвои миллат оид ба шоҳмот вазифаи худро иҷро карда истодааст. Яъне ки масъалаи мақсади асосии ин мусобиқа тарғибу ташвиқи шоҳмот дар музофотҳо, дар минтақаҳои дурдаст буд, ки мана бубинед, ҳам аз Хатлон, ҳам аз Суғд, ҳам аз шаҳру ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ инҷо иштирок карда, ғолиб гаштанд. Даставӣ, дар инфиродӣ бошад, ҳам аз дастаи Хатлон як, ҳам аз дастаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ғолиб омаданд. Ҳамин тариқ, байни дӯстдорони варзиш инфиродӣ ҷавонписарон Ҳисориев Шораҳмад, Муъминов Фарҳод ва Холов Боймурод ғолибият ба даст оварданд ва байни бонувон бошад, Валиева Зуҳро, Ҳоҷиева Нигора, Назирова Ойгул ғолиб омаданд. Байни ҷавонписарон ва духтарони аз 15 то 30 сола Боев Саидмуъмин, Исоев Мавлавӣ, Ҳамроев Абубакр, Қодирова Нилуфар, Аҳмадова Гулафзо, Абдураҳмонова Марҳабо ғолиб дониста шуданд. Дар байни наврасони то 14 сола Асрори Рустам, Исоев Парвиз, Барзаев Нурбек, миёни бонувон бошад, Хоҷаева Томирис, Набиева Дурдона ва Муродова ғолибият ба даст оварданд. Миёни дӯстдорони варзиш дар ҳайати даставӣ шоҳмотбозони вилояти Хатлон мақоми сеюм, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҷои дуюм ва мақоми аввалро бошад, шоҳмотбозони вилояти Суғд соҳиб гардиданд. Дар марҳилаи чорум ҳафт даста иштирок намуданд аз тамоми минтақаҳо ва шаҳри Душанбе. Зиёда аз 100 нафар иштирокчӣ буд. Мусобиқа ҳам ба таври даставӣ, асосан даставӣ буд ва баъд аз муайян намудани ғолибони даставӣ аз рӯи системаи даврӣ баргузор гардид, яъне ки ҳар даста бо ҳар даста вохӯрданд ва ҷамъбаст ҳам аз рӯи даставӣ буд ва ҳам аз рӯи инфиродӣ. Ва бисёр мусобиқа, хаёл мекунам, бисёр пуршиддат буд. Бояд қайд кунам, ки байни мухлисон мана бори аввал дастаи вилояти Суғд ҷои якум, дастаи шаҳри ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ ҷои дуюм ва дастаи Хатлон ду ҷои сеюм гардид. Ҳунарманд Нозимов аз дастаи ноҳияҳои тобеи марказ мебошад. Ӯ ҳамчун дӯстдори варзиш дар ин мусобиқа иштирок карда, тими онҳо ҷои дуюмро соҳиб гардид. Мо ай командаи ҷои дуюма гирифтем. Рафи мусобиқа бисёр хуб буд. Ай ноҳияи Файзобод омода иштирок дорем дар мусобиқа. Ҳамин давраи финалиш буд, лаҳзаҳои охир, бозиҳои охир, ки бисёр лаҳзаҳои ҳассос буд барои маълум мешид ҷойҳо. Бисёр мушкил буд, рақобатҳо бисёр сахт гузашт дар ин давра. Тақрибан ай синфҳои ҳафт, ҳашт бозӣ мекардем. Вақтҳои бекорида бо чойхона мерафтем, устодо қити бозӣ мекардем. Намояндаи ноҳия пешниҳод карданд. Уже даври аввал гузашт, мо ғолиб омадем. Бо давраҳои баъдӣ да бо иштирок кардем, муяссар шуд, ки ҳамҷо биёем, дар ин мусобиқа иштирок кунем. Самеъҷон Ғаниев аз ноҳияи Конибодом ҳамроҳ бо ҳамдастагонаш дар ин мусобиқа миёни дӯстдорони варзиш мақоми аввалро ба даст оварданд. Падарам бозӣ мекардам, аз кӯдакӣ мо бозӣ мекунам. Ҳозир 68 сола шудам. Ман 60 сол боз шахмат, клуби шахмат дорем. Клуб, дар клуб бачаҳо ду группа дорем, 15-ти 30 бача машқ мекунанд. Дар мусобиқаи вилоятӣ шаш нафар чемпиони област соли пеш, панҷ нафар ҷои дуюм, ҳафт нафар ҷои сеюм. Спартакиадаи мактабачаҳо, байни мактабачаҳо вилояти даста, байни ҳаваскорон ҷои аввал гирифтем, насиби ҷоми президент гаштем. Мо хеле хурсандем. Мо мехостем, ки ҳамин мусобиқаи ҷоми Пешвои миллат дар дигар ноҳияҳои дар ҷумҳурӣ, мисол, ба муносибати 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон, мо мехостем, ки дар вилояти Суғд шавад. Ҳамин. Ҳамин мусобиқаи Ҷоми Пешвои миллат мо мехостем, ки соли оянда ба муносибати 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ҳамин мусобиқа баргузор мегашт, мо хеле хурсанд мешудем. Дар ин ниҳоӣ дар бораи шумо мо гуфтем, ки мо дар вилояти Суғд дута як чор, қариб зиёда аз 50 нафар варзишгарои касбӣ дорем. Инҳо ба монанди Ҳусейнхаҷаи Муҳаммадхоҷа, устоди дараҷаи байналмилалӣ, ду устоди дараҷаи ФИДЕ, дар дастаи Ҷумҳурии Тоҷикистон бозӣ мекунанд. Ин бозингарои мо ҳамин дар дастаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Олимпиадаи шоҳмот иштирок мекунанд. Мо хеле хурсандем. Дар байни варзишгарони касбӣ Аъзам Юнусов, Ёрмадов Ашур, Оймаҳмадов Сулаймон, Мақсудшоева Адиба, Сафарова Сарвинисо, Ҳакимова Олима аз намуди инфиродӣ ва миёни ҷавонписарон ва духтарони аз 15 то 30 сола Назаров Сино, Мақсудшоев Ҳафиз, Бекназаров Бунёд, Негматова Амина, Пирова Фотима, Азимова Замира ғолиб омаданд. Дар байни варзишгарони то 14 сола бошад, Азимов Сиёвуш, Пиратов Руслан, Боев Саидашраф, Меҳронаи Дилшод, Комёбова Фараҳноз, Қаҳорова Марьям ғолиби Ҷоми Пешвои миллат оид ба шоҳмот гардиданд. Дар ҳисоби дастаӣ бошад, тимҳои Душанбе 1 ва Душанбе 2 ҷойҳои якум ва дуюмро соҳиб гардиданд ва дастаи вилояти Суғд мақоми сеюмро ба даст овард. Дар байни варзишгарони касбӣ бошад, албатта, дастаи шаҳри Душанбе пурқувваттар буд ва дастаи якуму дуюм ҷойҳои якуму дуюмро гирифтанд ва дастаи вилояти Суғд, ки бисёр дастаи хуб буд, ҷои севум. Мадина Ҳазратова солҳои зиёд аст, ки шоҳмотбозӣ мекунад. Дар мусобиқаҳои зиёди ҷумҳуриявӣ иштирок намуда, се карат чемпиони Тоҷикистон гардидааст. Дар Ҷоми Пешвои миллат оид ба шоҳмот аз дастаи вилояти Суғд баромад намуда, мақоми сеюмро соҳиб шуд. Я уже второй год как участвую в Ҷоми Пешвои миллат. Я имею пятерых детей. Я приехала с ребенком участвовать на это соревнование. Мы с командой взяли третье место. От чего-то отказываться и к чему-то прийти, да, вот. Ну, все поддерживают домашние, они ждут, чтобы я выиграла, вот, выиграли, взяли третье место. Было восемь команд. Они все пришли, все спортмастера, кандидат-мастера. Я среди профессионалов, да. Я уже трехкратная чемпионка Республики Таджикистан. Уже шестой-седьмой год участвую на разных соревнованиях, но да. Сарвиноз Каримова дар ҳайати дастаи Душанбе 2 дар ин мусобиқа иштирок намуда, ба дарёфти мақоми дуюм ноил гардид. Албатта, мушкилиҳо буд. Ман то синни 30-сола дар байни ҷавондухтаро бозӣ кардам. Дар он ҷо аз дастаи Душанбе 1 Ҳотамӣ Мутриба ва аз дастаи Суғд Саидова Рухшона иштирок доштанд, ки ҳар дуи ин бозингаро бениҳоят нағз бозӣ мекунанд ва ман тавонистам дар мусобиқаи имрӯза ғолиб бароям. Бори аввал аст, ки дар ин Ҷоми Пешвои миллат ман иштирок кардам ва дастаи мо сазовори ҷои дуюм гашт. Бениҳоят хурсандам аз мусобиқаи имрӯза, аз чорабинии имрӯза. Миннатдории худро ба ташкилкунандагони чунин мусобиқа мерасонам ва мехоҳам, ки дар оянда чунин мусобиқаҳо зиёд шавад. Маблағи умумии ҷоизаи Ҷоми Пешвои миллат оид ба шоҳмот 100 000 сомониро ташкил медод. Ҷоизаи мазкур ҳам барои ҳайати даставӣ ва ҳам барои инфиродӣ пешбинӣ шуда буд. Ҳамин тариқ, ҳамаи ғолибон мутобиқ ба мақомҳои ишғолкардаашон қадрдонӣ шуданд. Акнун, чуноне ки ба ҳама маълум аст, имсол ҳолати эпидемиологӣ, мутаассифона, мусобиқаҳои байналмилалӣ баргузор нагаштанд, фақат ба тариқи онлайн буд. Бале, мешавад бозӣ карда ба тариқи онлайн, амо лекин он мусобиқаҳоро албатта ҷояшро намепӯшонад. Барои ҳамин мо ҷанбаси байналмилалӣ кардан камтар наметавонем бозӣ карда гуфта, ки масалан, назар ба соли гузашта дар ҷиҳати байналмилалӣ чӣ пешравӣ кардем. Ва албатта, нуфузи ҳамин мусобиқа байни дӯстдорони бозии шоҳмот ва ҳам байни варзишгарони касбӣ, хаёл мекунам, ки зиёдтар шуд. Зеро ки таваҷҷӯҳашон зиёд шуд нисбат ба соли гузашта. Албатта, бори аввал буд, ҳам масалан аз телефон мекарданд, мепурсиданд. Дар марҳилаҳои махсусан ноҳиявӣ ва шаҳри Душанбе бисёр иштирок карданд аз вазоратову аз мактабҳои олӣ. Хиёл мекунам ки ва умед дорем, ки соли дигар ҳар сол мусобиқа дар сатҳи болотар мешавад, хубтар мешавад. Саодат Одинаева шод аст, ки соли дуюм дастаи онҳо дар мусобиқаи Ҷоми Пешвои миллат оид ба шоҳмот мақоми аввалро соҳиб мешаванд. Ӯ ҳоло дар мактаби варзишии захираҳои олимпии рақами ҳафти шаҳри Душанбе оид ба шоҳмот ба тарбияи шогирдон машғул аст. Мехоҳад, ки шогирдони зиёдеро тарбия намуда, дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ иштирок кунанд. Дар ин роҳ духтараш Мутриба низ ӯро кӯмак мерасонад. Аз марҳилаи як ман нақшаи бозӣ карданам надоштам, рости гап, аз сабабе ки ҳамин гузарондани мусобиқа, доварӣ, ташкил кардан ва охирон вақтҳое ки мебинем, чӣ хел занҳои мо дар ин намуди варзиш камтар сустӣ карданд. Ман намедонам, масъулияти калонро ба дӯши худ гирифтам. Нахостам, ки ҳамчун як, нахостам, ки ман варзишгар бошаму ман сокини пойтахт, сокини шаҳр, ҳамин Ҷоми Пешвои миллат, ҳамин ҷоми моро дигар кас гирад. Ман фикр мекунам, ки ин масъулияти калон аст ва ин муҳаббат ба ин намуди шоҳмот аст, ба ин намуди варзиш аст, ин муҳаббат ба кишвари азиз, ба пойтахти азиз, ба ҷаноби олӣ ва умуман дар сатҳи Тоҷикистони азиз. Ман аз хурдӣ бо ин намуди варзиш ошно ҳастам. Мураббии аввалин ман модарам аст. Ман аз модарам ёд гирифтам, омӯхтам ва аз синни 6-солагӣ дар мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ бозӣ мекунам. Мухлисон зиёд ҳастанд. Нисбат ба солҳои гузашта чеҳраҳои нав бисёр шуданд. Мебинам, ки бисёр ҳам ҷавонон, махсус духтарон, шавқи бисёр доранд. Шоҳмот ҳам мисли ҳаёти инсон аст ва гардишҳое дорад, ки онро омӯхтану донистан мебояд. Мутриба умед дорад, ки боз ҳам биомӯзад, то дар зиндагию рӯзгор муваффақ бошад.